پلیس با تفتیشات آغاز میکنه وقتی که در دهه جسد میوان و در حال در منطقه پهن میشه و آوازه به مانند آنه که در تریتوریا سیرین یا منیاک پیدا شده. پلیس با تحقیقات کشتار دیجی دیجی آغاز میکنه. پلیسانی که تفتیش میکردن کشتار دیجی را امروز یک چند نفر دستگیر میکنن و این شخصانی که پلیس دستگیرشون میکنن در نزد آدما مشهور بودن، لیکن مشهوری میشه از چند طرف یا از طرف خوبش البته که نبودن. سرکه احوالت سرکه ای زنک табиги сарашкаи интереснее. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Лайк монен барномаро оғоз мекунем. Ва бале бародаро, касе ки видеои последина тамошо карда боша, видеои дар бораи политически корҳои Россия баромад, канали ма танҳо ин намуд видео надора ва касе ки бо пешаи тамошо карда боша, видеои ягон страшни, ягон факт, ягон чи дигай, яъне ки канали ма як бор дига такрорам шава мегум ки темаҳои гуногун дора ки ҳама темаҳо ба плейлистҳо ҷудо кардагиа. А имрӯз мешава видеои криминали, историяе ки реална рух додагиа, гузаштагиа бо одамои реални, рафти видео, характери расследование дора ки и ба мисли новости нестае. Мо новости розима да шумо нақл намекунем. Шумо ҳамроҳи ма ба мисли криминалистҳо расследовать мекунем ки сразу фаҳмида наметавонем ки кияй қотил, чӣ гап шидагиа, кияй гунаҳгор. В общем, интересный мешава. Тамошо мекунем видеоро. Варзиш барои саломатии одам хубе агар ки ту заниматсия кунӣ варзишда. Лекин профессионални корошда ма оқадар савет наметавонам барои чӣ хотир ки маиб мешавад, дурак мешавад, сарпарта мезанад. Хай вақти ёшишда метавонӣ ки сумкор кунӣ, лекин дар вақти пирӣ ҳамаи ҷавобои хича мерасона. Маҳз бокс историяи Муҳаммад Алиро шумо метавонед ки бинен. Лекин дар варзиш мешавад ки бемуштхилиам сумкор кунӣ, яъне ки ту метавонӣ ки дар бурди ҷанговаро сумкор кунӣ ё ин ки дар бурди бозингаро. Ту чӣ кор карда метавонӣ? Агар ки одат карда битавонӣ кадом дастаи ҷанговар бозингар бурд мекунам, ту дар бурди о метавонӣ сумкор кунӣ. Ссилка барои дар сайт регистратсия кардан дар якум комментария закрепить шудагиа ва дар уҷа промокод астае ки ба ёрдами промокод ту метавонӣ дар вақти якум пополнение кардани балансат мувофиқи суми гузоштагӣ то 6500 рубла бонус ба даст биёрӣ ва ҳар душа монда бозӣ кунӣ. Ссилка промокод дар якум комментария закрепить кардагиа. Замони ҳозираи мо ҳамин хешидагие ки агар ки ягон кас хубӣ куна, ба эвазаш ягон чи интизор набоша, ба ӯ ҳеҷ кас бовар намекуна. Барои он хотире ки шахсе ки хубӣ мекуна, просто так агар хубӣ кунан, чунин одама биёван хеле ҳам бераҳм ва чӣ бугум беинсофона истифода мебаранд, на ин ки хубиша қадр мекунанд. Ҳамин гуна феномен ҳаста, ира меноманд алтруизм. Алтруизм ҳамин хел шахсе ҳастае ки агар ҳамин хислата дошта боша, ӯ ба одамо мехоҳад хубӣ кунад. Сум ҷамъ мекунад, сум расход мекунад, то ки ба як кас хубӣ кунад, бе ягон чи ба эвазаш гирифтан. Одаме ки имрӯз дар бораш гап мезанем чунин хислат дошт, лекин ин хислаташ мутаассифона ба зидди ӯ кор мекунад. Ва одаме ки кори даҳшатнока нисбати ӯ барои ин хубиёш мекунанд, вақте ки шумо мефаҳмед, ба ҳайрат меен. Ва сабаби ки ба чӣ сабаб ин кора мекунанд, ки шумо фаҳмидаистед ки чӣ хеле одам буд. Ягон ҷои махфиш нестае ки шахси муваффақ ҳамун шахсеро меноманд ки ягон бизнеси худша дора ё ин ки ягон кори шахсии худша дора, яъне ки аз дигаро вобаста нест, дар ҳаёти худаш озода. Ва одам барои ба ҳадаф расидан бизнес курсҳо мехаранд. Бале, бизнес курсҳо хубе, барое ки общи структураро ба ту мета, но ту наметавонӣ фаҳмида баъди оне ки аз чӣ сар кунӣ, барое ки бизнес идея дигаре. Бизнес курсҳо ба ту метавона мотиватсия буда ва бизнес идеяро ма дар шумо тавсия метавонам. Истеҳсолоти стиральни порошоки худут. Оли фикр мекунӣ ки вообще и кор осона? Ира метавона ки любое количествои одам бикуна, метавонед дар як оилавӣ бикунен ва барои ягон завод дар кор нест, метавонед ки дар хона бикунен. И бовар накардани ба назар мераса, лекин ин кор бародаро реал ния. номере ки дар боло экран десе метавонед ба ҳамин бародар муроҷиат кунен. Тамоми структураи ҳамин кора аз дарун, мақсад порошока ай куҷо мегирӣ, маводи хомша аз куҷо мегирӣ, аз чӣ истеҳсол мешавад, чӣ гуна истеҳсол карда метавонӣ, минимални оборудование меравад, пакетча аз куҷо мегиранд, чӣ хел упаковка мекунанд, чӣ хел ки шумо десен упаковка, дар ин упаковка ягон завода, мақсад махсус заводи хитана мебарад. Бинен ки бренди дажи шумо нестад. Аз ҳамада муҳимаш харидора чӣ хел меёвӣ. Тамоми бизнес идеяра аз омода карданаш то ба фурӯш бароварданаш ҳамаша ба шумо мефаҳмонад. номеро дар болои экран. Мумкин аст ки бо чӣ хеле ки Стив Ҷобс аяк гараж сар кардагӣ буд бизнеша, мумкин аст ки дар оянда бинем ки як шахс шидем
اینکه پاکت‌های را نمیخریم برای پر کردن و برند خود نمیبریم. موفقیت برادر بیزنس خیلی هم بیزنسی ویگدنای 2 سومون 3 سومون یا اینکه از زیادتر یا اینکه از کمتر میمونتون از هر یک پاکت وابستگی اون میکنه که شما مواد خام چقدر ابیوم قطع میخرین و چند سوم میخرین. پرسین گپ زنین برند بینین آنالیز کنین اگر که در شما ویگد نباشه همین کار کردن سرش کنین. اینا ایده تیار برای بیزنس مهم سر کردنه. کپل لفرن یک دهچه در گرافسوای کنتی همین انگلیه. این دهچه خیلی هم خورده. با شماره سالهای 2011 شماره استخدام کننده های این دهه با 1884 نفر میرسید. امروز نمیدونم ممکن زیاد شده باشه یا اینکه کم حساب نکردم. این تریتوری خیلی هم طبیعتی سبز و زیبا داره با بحر. استخدام کننده های این منطقه خیلی هم خوب میپذیرن اون شخصایی را که از آوازهای خسته کننده شهر مونده شدگیان میخواهند همچون توریست به این منطقه آمده استراحت کنن یا اینکه آدمایی که تماما به اینجا میکوچن. البته که به مثل دیگر دهه‌های خرد در این دهه هم همه یکدیگریش میشناختن و با یکدیگریش رفتاری خوب میکردن و کمک میکردن. ماه اپریل سال 2013 این دهچه خردی خوشروچه یک شبی خیلی هم دهشتناک میگذرونه. در این شب یکی از کشتارهای خونسردانه و بیرحمانه ترین در گرافستورای کنت رخ میده. در 10 مینوته راه از دهه کپل لفرن یک دهچه دیگه بود با نام آیکلیف و در این دهه مایکل کیر مردی 30 ساله با همراهی اویله خودش زندگی میکرد. زن و فرزند مثل پدر مادرش. البته که ما گفته نمیتونیم که زندگی مایکل خیلی هم خوب گذشته و این نخوشی ها رخ میده از وقتی تولدش. پسر خیلی هم زود تولد میشه ولی این دکترها میگن که جسمی او خیلی هم بی‌قوته و امکانیتی که یه شب میتونه زنده نمونه 70%. به پروگنوز دکترها نگاه نکرده مایکل میتونه که زنده مونه. لیکن دکترها با پاتریسیا و جیم یعنی که پدر و مادر مایکل میگن که زنده مونده باشه هم این پسر میتونه که تماما راه گشتن یاد نگیره. البته به مثل پروگنوز یکم دادگی دکترها پروگنوز دیگه‌شون هم عملی نمیشوه و در سهیم زاد روزش مایکل میخیزه قدم میزنه در خونه. بعدی چی دکترها پروگنوز سهیمشون میگن. البته که ورچا از دعوت سنا میکنن و پروگنوز سهیمشون میتن که خب خیر راه گشته نکی در ویلیک نمیتونه حرکت کنه. پدر و مادرش خیلی هم سخت پسرشون دوست می‌داشتن و با پروگنوزهای دکترها دیگر اهمیت نمیتن. پاتریسیا با مغازه رفته از همه ولسیپیدی بهترین و زیباترینی که مبلغی او امکانیت میداد میخرن. البته با خواستی خدا ولسیپید در کوچه های دهشون همون خیلی میرونه که به مثل یک پروفسیونال تمام این کارهایی که به سر او رخ دادگی وقتی که به سر عقل میرسه البته که کار را میدونه و این کار همیشه خاراکتری او را سخت میکنه که چیزی که به سر او رخ میده معلوم میشه که اون میتونه که همه او را پسی سر کنه. و در سن 6 سالگیش دکترها در او سیندروم مارتین بیل دریافت میکنن. یعنی که این همین نمود سیندروم هسته که برای افزایش عقل آدم خلال میرسونه. اگر که کوتاه کرده گپ زنیم کودک کم عقل میشوه. لیکن بعداً در سن 9 سالگیش دکترها با این سیندروم ماندگیشون رد میکنن و مادرش میگه که سلبرالنی پارالیچ داره. البته تمام کارهایی که در سر مایکل رخ میتن امیدید که همه را خوب پسر کرده میتونه. همیشه پسرچه با ویا میرسه که غمگین نمیتوف هیچ وقت و از زندگی خودش خیلی هم روزی به نظر میرسید. یک مشکلی داشت در سخنرانیش کم کم ضعیفیت میکرد و موتورنی کوردیناسیای بینایی میگن همین خیل با زرینش مشکلی داشت. لیکن این مشکلی هایی نبود که برای زندگی کردن او در حیات خلال برسونن. البته مایکل هم به مثل دیگر آدما شغلای دوست داشته داشت و یکی از شغلای دوست داشته او موسیقی بود و او میخواست که در همین ساحه خیلی هم موفق شود. لیکن پیش از موفق شدنش کاری که امکانیت داشت کردنده از هم آغاز میکنه. در کلوب های منطقه های خودشون دیجی میشوه. بعد چی حجتاش برای گرفتن پروا میسپره که این سبب میشوه که یک شغل دوست داشته دیگر به شغلهای او وارد میشوه. وقتی که صاحب ماشین میشوه خیلی هم خوشحال میشوه. با اون نگاه نکرده که ماشین او رنو بود. ماشینی نه اونقدر قیمت و نه اونقدر تیز میرفتگی. لیکن برای مایکل یکم ماشینی او در حیاتش بود و برای او ماشین خودش از همه بهترین ماشین
به حساب میرفت. البته اگر که تو همین جای ویدیو رو تماشا کردگی باشین، بعضی آدما فکر میکنن که این подробность درباره حیات این آدم چی در کاره. تو سразу بگو که چی گپ شدگی. اگر که شما این روبریکا ندارین، این روبریکا новости نیست. این расследование برای فهمیدنی که کار چی رخ دادگی دالشی شما باید خاراکتر این آدم بدونین. یعنی که شما درک کنین اول. شما خودتون در جای همین آدم حس کنین. در جای آدم حس نکنین برای که حالت دالشی بزرگ میشه. بعداً از رایون مایکل دیگر آدمای بیگانه را به جایهای درکاری خودشون میبرد. نه، اونا میخواست که همچون تاکسیست کار کنه. او این کارا به پول میکرد و میگفت که اگر که امکانیت باشه برای بنزین کمک کنین یگون چی، اگر که نباشه نه هیچ گپ نیست. میخواست که کاتаться کنه در ماشین، همین کار приятнейш بود که یه آدما کمک کنه. و البته که در بسیار حالت‌ها این خوبی او برای او مشکلی هم برپا میکرد. یعنی که آدمو با چنین شخصی که از پیش خودش، یعنی که با تو مراجعت نکردین که مرا کمک و خودت مراجعت کردی که بیا ما شما را کمک کنم و طرف او خیلی هم بزرگ نگاه میکردن. یعنی که در زمان حاضر نسبت چنین آدم خیلی هم فکرای بد میتونن کنن که چه خیلی آدمی ناشناس گفته که بیا ما را کمک کن با جای در کارت برده برسانم. البته ما شما را هم سوید میتونم که قبول نکنین چنین پیشنهاد را. و مثل مایکل آدم از میلیون تا یک تا یافته میشه. بعداً برای دریافت کردن شخصایی که او میخواست کمک کنه به نزدیک کلوب ها میآید. کلوب های شبانه که از این کلوب ها آدمای پیون میبرن شب بعد کلوب. او انتخاب نمیکنن که در کدام ماشین بشینیم. یعنی که وقت چون داشت درخواست میکنن که ما رو به یگون جا برین. مایکل شغلی دوست داشته. اخچه با همین آدما میگذروند. یعنی که آدمای پیون میمدن در ماشینش میشستن و میگفتن که ما در کجا در کاره. مایکل میبرد میرسونشوند و میگشت میومد. البته که کاری خیلی هم غیریادیه. به نزدیکی مایکل خیلی هم رفیقای زیاد پیدا میکنه. از همون شماره آدمایی که به جاهای در کاریشون برده میرسند. خیلی هم مشهور میشه و بسیار آدمو دا پیسند بود. هم در تریتوریایی که خودش زندگی میکرد و نه تنها. لیکن مادر او پاتریسیا میگفت که آدمایی که به نام گویا رفیقای ایان پروست ایره استفاده میبرن که همچون бесплатный такси استفادهش کنن یا اینکه از او پول بگیرن. همین خیلی که با گفتی مادرش مایکل پروست همین شخصی بود که خودش بدی کرده نمیتونست و در دیگر آدمو مقصدی بدی نمیدید. نمیتونست پروست دیده چون این امکانیت نداشت. مینوسی عقل. مثال خوبی با خوبی داره. نشناختن بدی ایم بزیبای. یعنی که نمیشه فقط همه چی را سفید بینی. هست در درون سفید سیاه و سیاه هم دیدن در کره و سفیدی را خودش هم سایش سیاه. چهارشنبه 10 اپریل سال 2013 باغ مارلین یک تریتوریای خیلی هم تنجایی که آدم در اینجا کمه. در کیپ لفرن در اینجا خیلی هم درختای سبز و دریاچه ها و چیزهای طبیعی وخورده می شود و جایهای توقعی یعنی که پنهانی خیلی هم زیاد داره. و او روز شهروندای این منطقه یک چیزی خیلی هم دهشتناک در اینجا دریافت میکنن. پاتریسیا میگه که او روز خیلی هم وقتی که از خواب میخست خودش بد حس میکرد. یک حسیاتی بد داشت. یعنی که این مادر مایکل بود. میگه که به یگان سبب یک حسیاتی نگرانی داشت که گویا که این زمان یگان چیزی بد میتونه رخ بده. میگن که حسیاتی مادری. بعداً در میکوبان. وقتی که او در میکشاید در پشت در یک زن بود و او زن از مادر مایکل میپرسه این شماین؟ مادر مایکل کیره؟ مادر مایکل میگه که بله. بعداً این زن میگه که من متاسفم و این زن بود پلیسیسکی. پلیسیا با تفتیشات آغاز کرد وقتی که در دهه کیپرلفرن یک جسدی به جان دریافت کرده شد. او میگن که این جسد تعلق داره با مردی 30 ساله به نام مایکل. جسد مایکل از آخری باغچه دریافت میکنن. از یک راهی خیلی هم بی‌آدم یک چند متر دورتر از نزد ماشین دوست داشتش که چرخهای این ماشین در زمین رس گرفتگی بودن. تمام بدن مایکل پر از زخم‌های کورد بود. حتی گردنش. و البته که پلیسیا با خلاصه میگه که این کشتاره و کشتاری خیلی هم بی‌رحمانه. و بغیر از این پلیسیا معاین میکنه که آدمایی که در این کار دست دارن خواستن که جسد از یک جا به جای دیگر بگذرونن. چون که تمام بدن مایکل خونشور بود و راه همچنین داخلی ماشین. این معلوم شود که جای کشتار مایکل این داخلی ماشین بود از اول.
дар ҳамин вақт хоҳари дувайи роднаи Майкл ба як ҳамсоядеҳа истироҳат рафтагӣ буд ва ба наздикӣ бояд ки Майкл ҳам ба назди ӯ ҳозир мешид. Лекин ба ҷои ин хоҳари ӯ новостиҳои хеле ҳам даҳшатнокеро мешнава ки ин новостиҳо хабар медоданд аз марги бародари дӯстдоштаи ӯ. Майкла ҳама дӯст медошт ва ҳатто ҳамун шахсое ки модари ӯ ҳисоб мекард ки ӯ Майкла истифода мебаранд, ҳатто ҳамуам ба ӯ дараҷаи истифода намебурданд ки мехостанд Майкла бикшанд. Майкл барои ӯ плюс буд, не ин ки минус. Яъне ки аз ин бармеояд ки ягон сабаб нестай ки ӯ Майкла бикшанд. Куштор чихеле ки дар аввал гуфтем хеле ҳам бераҳмона иҷро кардагӣ буд. Дар бадани Майкл 10 захми марговари корд ҳисоб карда мешавад ва 11 захми нимколабри дигар. Вақте ки ҷасади ӯро мебардоранд, дар зери баданаш 2 дандонша меёбанд. И ӯро нишон медиҳад ки хеле ҳам зарбаи сахт дар даҳанаш қабул кардагиест. ва ҳамчунин захмҳои ҳифзкунанда дошт ки шумораи ӯ хеле ҳам кам буданд. Захмҳои ҳифзкунанда чӣ гуна захмҳоро меган? Яъне ки вақте ки одам мақсад дастша мебардора ки худша ҳифз куна, дар ин ҳолат мақсад корд мерасаш ё ин ки ягон худша ҳифз мекуна, кордо мерасанд дар бадани ӯ. ира дар вақти расследоват кардан аз характери захмҳо политсия захмҳои ҳифзкунанда меноманд. яъне ки шумораи кам будани чунин захмҳои ҳифзкунанда ӯро нишон медиҳад ки хеле ҳам зуд тавонистанд ки ӯро ба қатл барасонанд ё ин ки хуни хеле ҳам зиёд аз баданаш ҷорӣ шудагие ки дигар натониста худша ҳифз карда. барои тафтиш кардани ин куштор политсия каме ғайриоддӣ рафтор мекунанд. яъне ки на ба мисли дигар кушторҳо патологоанатома ба ҷои ҳодиса даъват мекунанд, то ки ҷои худи ҳодисара тафтиш кунанд ва худи ҷасада дар ҷои ҳодиса. лекин мутаассифона патологоанатом каме дер мекунанд ки борон мезанад. албатта Англияи ҷое ҳасте ки боронаш бисёра. Политсия ҷои ҳодисара палатка қатъӣ ҳифз мекунанд ва ҷасади Майкла ба морг меоранд. Политсия хеле ҳам ҷиддӣ кор мекунад. Тамоми ҳамун территорияеро ки ин кор рух додагӣ буд ҷустуҷӯ мекунанд барои дарёфт кардани ягон изе ки баъдан ба ӯ кӯмак мекунад барои дастгирӣ кардани қотил. миқдори хеле ҳам зиёди полисҳо территорияи замина ҷустуҷӯ мекунанд ва вадалазо боша дуруни дарёчаҳоро. телефони Майкл ҳамроҳаш набуд, лекин качалокаш боша ҳамроҳаш буд ва ӯра ҳеҷ кас нарасида. ин чиро нишон медиҳад? Онеро ки мақсади куштор дуздӣ нест. яъне ки ягон кас нахоста ӯро ғорат куна ки кор нито шуда ва куштаиша. пас агар ки мақсади куштор ғорат набоша, барои чӣ телефони ӯ дар наздаш набуд? Политсия ба хулосае меояд ки дар телефон мумкин аст ки чизе буд ки шаҳодат медод ё ин ки ягон хел наздик мекард ӯро ба қотил. яъне ки дар дохили телефон метавонист ки ягон хел доказательство боша ё ин ки номи қотил. ва ҳолате ки мошини Майкл қарор дошт, чихеле ки дар аввал гуфтем чархҳои ӯ дар замин рис гирифтагӣ буданд, и шаҳодат аз оне медод ки қотил хостае ки ба мошин бирава, лекин мошин дар замин рис гирифтае. баъди чӣ қотил мошина партофтагие. албатта ки ба мисли дигар чунин воқеаҳо чанд намуд версияҳои халқӣ пайдо мешавад ки баъзеҳо мегуфтанд ягон сирини маньяк пайдо шудагие дар территория ва баъзеҳо мегуфтанд ки ин ягон туристе ҳастае ки айни замон чанд ҳазор километр мумкин ки аз ҷои ҳодиса дур боша. дар чунин ҳолат политсия чӣ гуна расследованиеро оғоз мекунад? яъне ки ӯ оғоз мекунад аз пурсиши одамои наздики ӯ. дар ин ҳолат ба хулосае меоянд ки кадом версияда ҳолат наздикай ва кадом версияда не. яке аз истиқоматкунандаҳои ҳамин минтақае ки садҳо метр дур аз ҷои ҳодиса зиндагӣ мекарданд, мегӯянд ки ҳамун шаби ки куштор рух додагие як садои доду фиғон шунавидагӣ буданд, лекин ӯ нигарон нашиданд дар ин ҳолат барои чӣ хотир ки ин садо ба монанди садои куштор ба назар намерасид, балки ба монанди вағчағе ки одамое ки мақсад веселица кардесиянд, мақсад ну ҳайҳуй кардесиянд, шуримурӣ доранд. карочи фаҳмидин чӣ хеле вағчағе 18+. ва во ягон чора намебинанд. фикр мекунанд ки хай ягон группаҳое ҳастанд ки хурдагиам пиёнанд
ва ягон парчкошон хостиян ки браванд таги ягон дарахта мақсад фаҳмидин сеу бичинан. ва дар ин вақт як қисми полисҳо бо халқ гуфтугӯ мекардан ва як қисми дигараш боша ҷои ҳодисаро тафтиш мекардан ки як чизи хеле ҳам хуб, якум чизе ки во меёванд ин кор рух мета телефони Майкл буд. телефони ӯ хеле ҳам дар ҳолати бад қарор дошт ки қотил хостай ӯра бишкана ва баъдан дар дуруни алафҳо мепартоянд. чӣ хеле ки мо дар аввал гап задем, шумораи қотилоро, яъне ки қотили ин қотилоро мақсад ман дарҷа муайян накардастам, барои он хотире ки ин хеле ҳам интересный мешавад вақте ки шумо мефаҳмед ки ки куштагиай Майкла. ва албатта як чиз дигаре ҳастае ки дар ин ҳолат метавонад полиса бо қотил наздик на ин олоти куштора, яъне ки чизе ки бо ӯ Майкла куштагиан дар ин ҳолат корд. тамоми территорияҳоеро ки ин кор рух додагӣ буд ӯ ҷустуҷӯ мекунанд, дарёфт карда наметавонанд ягон чӣ. лекин баъдан вақте ки барои калон мебароянд ӯ меёванд корда, аниқтараш кордора. дар яке аз турбаҳои канализатсия ӯ метавонанд ки ду кор дарёфт кунанд. яъне ки вақте ки аз як корд зиёд дарёфт карда мешавад, яъне ки олоти куштор, ин маънои ӯро мекунад ки як одам набуд қотил, барое ки як одам ду корча намезанад. ин онеро нишон медиҳад ки шумораи қотило аз як зиёданд, метавонад ки дута бошад ё ин ки аз ду ҳам зиёд. баъд як чанд рӯзи қатли Майкл ва яке аз рафиқои Майкл мегӯяд ки ӯ рӯз тамоми ҳамон минтақа барои хайрихуш кардани ӯ баромадагиянд. яъне ки ӯро нишон медиҳад ки чӣ қадар шахсони зиёд Майкла дӯст медоштанд ва чӣ қадар шахсони зиёд ҳамчун рафиқ буданд барои ӯ, ки ҳатто худи модари Майкл ба ин бовар карда наметавонист. ва ба наздикии кори полис хеле ҳам пеш меравад. як шаҳрванд бо полис занг зада мегӯяд ки ба назди ӯ биёянд, барои он хотире ки рафиқаш ба ӯ як чизи хеле ҳам даҳшатнока нақл кардааст. полисҳое ки таҳқиқ мекарданд куштори Майкла имрӯз як чанд нафара дастгир карданд. барои куштор 5 каса гумонбар ҳисоб мекунанд ва дастгир мекунанд дар синни аз 20 то 27 сола. 3 каси ӯора, яъне ки мардора дар синни 20, 22 ва 27 сола дарҳол озод мекунанд бе ягон гуноҳ. ва Алиса Дэвиси 22 сола ва Шарлотта Колти 21 сола хеле ҳам диққати сахт аз тарафи полис ба худшон ҷалб мекунанд. ман номи духтара бисёр намегирам барои он хотире ки Яндекс вақте ки ман номиро мегирам медонем ки шумо дар Яндекс ҳамихе помощник ҳастаед дар назди ма компютера и пад линк карда ин оз папроид мекунем. Алиса Дэвис озӣ накард. чанд бор мара сёмкама вайрон кард. албатта ки шумо намебинед ша мебурма ҷои вайрон кардагиша. яъне ки духтаро хеле ҳам машҳур буданд дар территория. ин духтаро хеле ҳам машҳур буданд дар территория, лекин аз тарафи хубишон не. ин ҳарди пиёноска буд. дар вақти допрос Шарлотта мегӯяд ки бо Майкл шинос буданд. ҳамчун шиносе ки яъне ки Майкл ба ӯ кӯмак мекард барои харидани ягон нӯшокиҳои спиртӣ ё ин ки продукта. а дар бораи Алиса боша ӯ хабка Алиса. ман тра нагуфтаистам. Яни тебе это заткнись, блин, я снимаю видео. О, так вы снимаете видео? А что это за видео будет? Ты заткнись, ты меня мешаешь. Чем я вам мешаю? Тебе надо заткнуться. Так со мной разговаривать нельзя. Вам известны правила хорошего тона? Просто отключись. ва Алиса як чанд ҳафта буд ки бо Майкл шинос буд дар вақт. ва гуфт як ҷияни Шарлотта ҳар ди духтар шиноси хеле ҳам хуб буданд бо Майкл. ӯ мешитанд суҳбат карда, чақчақ карда, хандида дар мошини Майкл вақте ки Майкл ба мағоза мерафт барои ягон нӯшокӣ харидан ба ӯ. яъне ки на танҳо мебурчон ба мошинаш бечора, бо мерафта мехарида ягон чӣ. Шарлотта ва Алиса мегӯянд ки рӯзи марги Майкл бо ӯ 2 бор вохӯрдагиянд. тақрибан соати 8 шаб ӯ Алисара мегира ба Сад Марлен мебара. аз уҷа ба ӯ нӯшокиҳои спиртӣ харида обратно ба хонаш мебара. а худаш аз паси корҳои худаш мешавад. а духтаро боша дар хона менишинанд қити карда.
лекин нӯшокӣ як хислати тамом шудан дора. нӯшокиҳои ӯ хеле ҳам зуд тамом мешавад вақте ки профессионало дар ин кор даст доштанд ва бо овардан дар кора. албатта ки ба назди ӯ дар ин ҳолат Майкл омада ӯро ба Сад Марлен мебаранд, то ки запасшона бо пур кунанд. дар ин вақт духтаро ҳардуш ҳамроҳи Майкл мераванд. Якташ дар пеши мошин мешинад дар бари Майкл, якташ боша дар қафо. Алиса дар назди Майкл Шарлота дар қафо мешина, дигариш дар пеш. Номша нагирем ки мара хам додеста. Баъдан ҳамо духтаре ки номша гирифтан мумкин естай, Майкл ак нагор мекунад ки Майкл хостай ӯра таҷовуз кунад ва духтар дар ҳолати тарс чизе ки дар назди дасташ буд гирифта тарафи Майкл шабидан мегирад. Ба гуфти ӯ дар вақти ҳуҷуми Майкл ӯ дар мобайни сидению пол як корди мебинад ки карош дар дасташ мераса як корд, ҳамун корда гирифта чӣ хеле ки аз пеш меояд шабидан мегирифт ба тарафи Майкл, яъне ки ба мақсади худша ҳифз кардан. А Шарлота боша дар навбати худаш меояд ки ин ҳолатире ки Майкл ба дугонаш ҳуҷум кардагӣ барои таҷовуз кардан надидай, барои он хотире ки дар сидени қафои мошин харвори хоб буд. Ӯ танҳо ҳамон вақте бедор мешавад ки дугонаш ба корд ба бадани Майкл мезанад. дар ин ҳолат Шарлота мехоҳад ки аз мошин берун бирояд, лекин ӯ ин кора кардан наметавонист ба хотири оне ки мошини Майкл дидара буд ва барои ба берун баромадани шахси қафогӣ ту бояд ки сидени пеша хам кунӣ сарша. дар ин ҳолат бояд ки сари дугонаша хам кунӣ ё ин ки дугонаша ай мӯи сараш қапида бикашӣ берда партоя, но дугонаш штеги буда мошин. Так что Шарлота наметавонист биромада. чӣ хеле ки худаш мегӯяд. Баъди чӣ ӯ мегӯяд ки дукаса бо ҳамроҳи дугонаш Майкла аз мошин берун баровардагиянд ва хостиянд ки худшон ба мошин обратно ба хона биёянд, лекин мошин чархош дар замин рисм мегирад. баъди ин кор ӯ мошина бо Майкл дар ҳамуҷа мепартояну пиёда ба хона меоянд. Майкла боша дар дуруни хун ба ходи худаш мемонанд то ки мурдан гирад. агар ки то ҳамҷа видеоро тамошо карда бошен, дар комментария лайк монен ва дар худи видео ҳам лайк монен ки ман бифаҳмам ки шумо мондагиен, одамои дар комментария лайк мондагӣ, видеода ҳам лайк мондагӣ. шумо фикр кардем ки тамом ҳодисаро фаҳмидем, хай случайно Майкл ёда ҳуҷум карда, хостай ки хай чики кунад, но ҳолат безебиштай. Не ки не. Сар то по ҳодиса ин хеле нестай ки ида шумаро нақл мекунад. албатта ки полиция бояд теория ёра тасдиқ кунад ки и муҳофизат кардани худат буд ё ин ки куштор. ира чӣ гуна метавонӣ доказат кунӣ. анаки исаш интереснее, бароям хушрӯ тамошо кунед. албатта ки варианте ки Майкл метавонист ба ё ҳуҷум кунад барои таҷовуз кардан, ира мешавад ки рад накунӣ ва полиция ҳам ира мефаҳмад, барои он хотире ки хай Майкл мисол мардай, ду духтар дар мошини шиштагӣ, ҳар рӯз ӯро исуусу кататса мекунад, просто так. но ба он нигоҳ накарда ки ин духтаро чӣ хеле духтар буданд, ба ин бовар карда намешавад ки просто короче ӯ ин кора нахоста бошану ва барои ҳуҷум карда бошанд ба Майкл чунин даҳшатнок. лекин бо дар ин ҷо як факти дига буд ки гарчанде ки ӯ пиёниста буданд, духтарои хубам набуданд, ягон вақт дар полис история надоштанд. полиция барои хапка Это заклинание? заткнись. полис барои ҳал кардани ҳолат аз одамое ки дар он минтақа зиндагӣ мекарданд дархост мекунад ки агар ки ягон кас камераи назоратӣ дар любое ҷо агар ки боша, записи ҳаму ба мо дар корае, то ки бинем дар рафти ҳамин кор мошини Майкла дар ягон ҳолат ва ин метавонад ки ягон чира фаҳманд ӯ. ва дар аслам суби барвақт мошини Майкл дар назди камераи назоратӣ меафтад. чӣ хеле гуфтем, дар аввал телефони ӯра дарёфт кардагӣ буданд ки хостиян бишкананд дар дуруни алафҳо партоянша. ин телефона анализ мекунанд. анализи телефони ӯ ҳам ин вақтан тасдиқ мекунад. а дар телефонҳои духтаро боша, полиция метавонад ки як чизи хеле ҳам муҳими дигаро дарёфт кунад. ӯ метавонанд вастанавид кунанд перепискаиро ки байни Шарлотаву дугонаш рух додагиай, ӯ баъдан удалид кардиянд ҳамун субҳ. ҳамун шаб Шарлота ба дугонаш менависад. Сарушка, аввал ту сарка, занак табии сарка интереснее. ӯи перепискаро кардагиянд
3 минут пеш аз оне ки мошини Майкл дар чашми камера меафта. ва вуҷуд доштани ин переписка тамоми историяе ки дихта гуфтагиай ҷазир мекуна ва гапои ора доказат мекуна ки ӯ дурӯғ гуфтан. яъне ки чӣ хел вот вопрос шумо да честно дар комментария бинависен чӣ хел вуҷуд доштани ин переписка версияе ки дихтаро гуфтан доказат мекуна ки дурӯғай. 5 4 3 2 1 лайка монем бинависен. ман мегум ака угадат карда бошен накарда бошен пауза кунед ба бинависен. ба ёд дорем ки Шарлотта гуфт ки дар сидени қафо хоб буд. чӣ хел ту переписка кардиягани? переписка ҳамун вақтай аз дохили мошинай ҳардаш дар мошин шитагиан байгариш переписка кардагиан ва Шарлотта гуфт ки ӯ хоб буд. раз ки як гап дурӯғай значит тамоми версия дурӯғай. а як кори дигаре ки версияи ӯра дурӯғ будан шояд доказат мекуна и оне ки полис ду корд ёфт. агар ки Шарлотта хоб боша чӣ ба дар ҷои ҳодиса ду корд буд? бо он нигоҳ накарда ки дугонаш гуфт ки як корд аз сидени ёфта аз поли мошин байни сидени дар дасташ расиду гирифта зад. чӣ ба дар дохили канализатсия ду корд буд? дар вақти тафтиш кардани хонаи духтаро аз хонаҳои ӯ ду набори корд меёванд ки аз ҳар ду наборо яктаишон намерасид ва ин яктаиш ки намерасид ҳамун ду корде буд ки аз канализатсия ёфтагӣ буданд. яъне тасдиқи оне ки ин корд аз хонаи духтароай ин доказат мекуна ура ки кордаи духтар аз дохили салони мошин наёфтае ва аз хона гирифтае. аз хона гирифтани корд доказат мекуна онеро ки ин кор муҳофизат набуд. ӯ ин кора аз рӯи нақша иҷро кардагиян, нақшаи пешакӣ ва ира бо тасдиқ мекуна смсошон, перепискашон. ва ҳамсояи духтаро ки дар дигар комната зиндагӣ мекард мебинанд ки ин духтаро ҳамун рӯз тамоми либосҳоишон ки шаб пӯшидагӣ буданд дар стиральни машина мепартоянд. лекин ба фикрам ки мошин шута наметавонад тамоми доғҳои хунеро ки дар либосҳои ӯ буданд ва дар ҳавлии пушти хона месӯзонанд либосҳоро. дар асоси дарёфт кардани доказательство ҳар духтаро официална гунаҳгор мекунанд ва версияи пешина гуфтагии ӯро хат мезананд ки муҳофизат буд. дар якум суд Шарлотта гуноҳа ба калан намегирад. аз дугонаш боша ба суд ҳозир намешавад ба сабаби беморӣ, лекин аз дурӣ гуноҳа тамоман ба калан намегирад. баъди чи ӯро дастгир мекунанд ва то суди дигариро маҳкам мекунанд. яъне ки срокшон додагӣ нестанд. ин ҳолат мешавад дасудебнӣ меган. мисол агар ки одам сум дошта боша метавонад ки залог биспора то суда дар озодӣ бигарда. агар ки наспора метавонад ки дар СИЗО то суда беиста баъд ки суд шид баъд конкретни срок хати маҳкам мешавад. имрӯз дар маркази Лондон бояд суд баргузор бигарда нисбати ду духтаре ки ба куштор муттаҳам карда мешаванд. моҳи декабри соли 2013 ба хотири оне ки ин кор хеле ҳам даҳшатноку сахт буд делаи ӯро ба судди Лондон мегзаронанд. пеш аз оне ки судя ҳамроҳи присяжниҳо ба суд ворид мешаванд духтаро шӯхӣ карда механдиданд гӯё ки дар бари назди хонашон бошанд нӯшокиё хӯрда. яъне ки ӯ тамоман ҳис карда наметонистанд серьёзна будани ҳолата ва гӯё ки намефаҳмиданд ки ин суд барои ҳамоай. лекин вақте ки судя ба суд ворид мешавад намуди зоҳирии ӯ резка тағйир меёбад. ӯ саршона хам мекунанд, хомӯш менишинанд, ҳатто чашмашонро дигар боло намекунанд. дар вақти суд албатта ки бо ҳамун версияи пешинашонро духтаро такрор мекунанд ки хоҳари двоюродни Майкл мега ки ба ин версияи ӯ тамоман бовар надорад ва ин версияи ӯ доказат ҳамуро мекунад ки нияти ё чӣ қадар бад буд ки ҳатто номус надоранд ки одамеро ки нақша кашида ба қатл расонданд бо мехоҳанд ки барои худшона ҳифз кардан номи ӯро паст кунанд ба мисли блогерое ки дар мурда хайб мекунанд. дар назди судя вазифаи пулис ҳамун буд ки ӯ бояд тасдиқ мекарданд гунаҳгор будани духтарора. барои тасдиқ кардани гунаҳгор будани ӯ бояд ки пулис несостиковка дар версияи ӯ биёбад ва ира доказат кунад. пулис бо ҳамроҳи гунаҳгоркунанда мошини Майкла зани суд меоранд. дар ҳавлии қафои суд присяжниҳоро даъват мекунанд то ки мошини Майкла дар сурат не аз наздик бинанд. барои чӣ?
این کار در کار بود. برای اون خاطری که او در اصل بتونه فهمیده که مارکای ماشین مایکل همین قدر خورد بود که در داخل او به عذاب میشیشتی. این چی را دکازات میکنه؟ این اونی را که دختر گفت که مایکل او را تجاوز کرده و یا اینکه خواسته تجاوز کنه. یعنی که خوب فهمیده میشید که موافق ورسیای دخترها این کار تماما ناممکنه که مایکل لباسای خودش بروره، بعدا لباسای دختر هجوم کرده بروره و با او را بتونه که بقپه و تجاوز کنه. نمیشید. پروستا فیزیکی در دوران این ماشین این کار کرده نمیشید. نو کارت چپ کرده میشید. پروکورور میگه که یگان خیلی تجاوز در داخل این ماشین رخ دادگی نیست. دخترها این کارا بافتگیان برای حفظ کردن خودشون. صاحبشنیا از تلفن شارلوتا نشون میدن که او SMS فرستادگی با مایکل بعد مرگ او. در یک از SMS ها می نویسه که برای چی مایکل با او نمی نویسه و به نزد او نمیآید. چه خیلی که وعده کردگی بود. ای دکازات اونی را میکنه که او خواستن که اظهار تازه کنن و گناه از خودشون دور کنن. میفهمونم برادرو подробно گوش کنین که ای SMS چه خیلی گناهگار بودن او را دکازات میکنه. SMS نوشتگی شارلوتا با او بعدی مرگ او. نگاه کنین. ورسیا یکمی دخترها که بکلا گرفتگی بودن که ها ما او را کارچپا کرده ای ماشین برآورده در بیرون پرتافتیم خونشور و خونه آمدیم برای خاطری که او با ما خواست که هجوم کنه برای تجاوز کردن. اوکی؟ خراشو حساب میکنیم که خراشو خیلی گپی همیا راستای. ورسیاشون راستای. لیکن چی با بعد این کار با SMS میکنن شکی تو چه خیلی که وعده کرده بودی چی با نزد ما نمیوی چی با مدر نمی نویسی دیده و دونسته که کار چپش کردن در قدیره پرتافتنش از ماشین بیرون بو می نویسی که چی با نزد ما نمیوی موافق ورسیای خچون گفتیستم خراشای باور میکنیم که ورسیای پراویل نبود. ورسیای شما درست و با شما هجوم کرد برای تجاوز کردن شما کار چپش کردین پرتافتنش. پس چی با تو می نویسی که چی نمی نویسی مدر من از دیمون نمیای چه خیلی که وعده کرده بودی این چی را نشان میده؟ یعنی که ای SMS او برای دکازات کردن بگناهی خودشون نوشتگیان و ای SMS او دارید نکردن تلفن. برای چی؟ برای که مبادا اگر در دیگه حالت او را دپروس میکردن یا با وجود داشتن ای SMS تماما گناه دیگر جا میبردن. لیکن به غرض از ای SMS های او دلیت کردگیشون پلیس دریافت کردن که تسارک گفته. یعنی که بای ورسیایی که یا چند ورسیا تیار کردگی بودن یعنی که اساساً ورسیایی که یا تیار کرده بودن انا همون SMS شون که چی با نزد ما نمیاد اگر که یگان خیلی با مثل دیگر جو رفیقشون پرسن میگه خیلی ما هم نوشته استیمشه نیومده است تو دستوی که او را اگر نمیافتن لیکن نشیدی کارشون. درباره الیسیا باشه او هم می نویسه مایکل در SMS وقتی که خوب میدونست که او زنده نیست او می نویسه من خیلی باتیس کردم من تو را دوست می‌دارم. آخران صاحبشنی شارلوتا که مایکل نوشتگی بود ساعت 5:47 سحر و او می نویسه که خوبش نمیبره. علب میشه. با همه این نگاه نکرده در سود دخترها با میخیزن میگن که یگان خیل با کار رخ دادگی دست ندارن. فقطی که پلیس ده کارد یافتگی بود و هر دی کاردوی دخترها زشیت دخترها را در حالت خیلی هم ناگوار میگذاره. یعنی که ادوکات شونه. زخم‌های کاردی در تمام بدن مایکل بودن و این دکازات اونی را میکرد که این زخم‌ها را یک کس کردگی نیست و در نوبت خودش باشه سودیا میگه که قبول داره او ورسیایی را که شارلوت هم در کشتاری مایکل دست داشت. یعنی که شارلوتا گفتگی بود که من در قفا خواب بودم در رگ نداشتم ندیدم. سودیا میگه که او دست داشت و یعنی که شارلوتا وقتی که در قفا بود از موی سر مایکل میقپه در گردنش کارت چپ میکنه و یک چند مراتبه دقت بتین یک چند مراتبه از پشت موی سرش قبیدگی مکشه میزنه. مکشه یک چند مراتبه میزنه. میتونی تصور کرده؟ تا همینجا ویدیو رو تماشا کردگی باشین. ریسپکت شما ده در کامنتر لایک مونین
то ки ма бифаҳмам. ва барои чӣ ман гуфтам то ҳамҷоя тамошо кардагӣ бошен, чтобы ман саволи муҳима дар шумо бутам. Любой одам дар ҳеҷ сабаб савол пайдо мешавад ки мақсади ин гуна бераҳмона ба хатар расондани ин духтаро, то есть ки духтарам нестан, короче арӯсҳои даҷҷол дар чӣ буд? Мақсади ӯ сабаб чӣ буд? Ва гунаҳкоркунанда бояд ки, яъне ки як усули допрос, усули ами расследования аст ки бояд гунаҳкоркунанда ҳамчунин причинара биёва. Бе причина суд чӣ бугум пурра ҳисоб намешавад. Яъне ки дар расследования бояд олоте ки бо ӯ ҷиноят рух додагия дарёфт карда шавад, худи одаме ки нисбаташ ҷиноят рух додагия ӯ дарёфт карда шавад, яъне ки ҷасад. Бе олот, бе ҷасад проблема. Ва мотив меган, яъне ки мақсад, сабаб, причина барои чӣ буд. Яке аз захми кордии ки Алисия ба бадани хабка, яке аз кортҳое ки Алисия ба бадани Майкл мезана, яъне ки ӯ дар қафаси синаш буд, дар болои дилаш. Вақте ки ӯ ин корда мезана, корда баъдан тов мета, то ки аниқ фаҳма ки кор дар дилаш задагия. Яъне ки Майкл бечора ягон роҳ надошт ки дар ин ҳолат зинда мона. Яъне ки шумо агар даҳшатнокии ҳолата барои тасаввур кардан агар бигем тасаввур кунен, дар инҷа ягон хел нападани аз тарафи Майкл набуд. Просто чӣ ки смсро шумо хонден тасарка гуфта, ё як бора ҳуҷум кардан аз ҳар кардагиан кордо дар дастшон. Сафедкунандаи Алисия мегӯяд ки ӯ дар беморхонаи рӯҳӣ личени гузаштааст. Барои он хотире ки дар хурдиш ӯ хеле ҳам травмаи психологически гирифтагия аз тарафи падараш. Лекин дар болои иам ӯ мегӯяд ки рафтори ӯра қабул дорад ки хеле ҳам рафтори даҳшатнок аст. Акнун дар ҳамин ҳолате ки қадар жестоки, қадар жестки рафтор кардани духтаро ман дар шумо нақл кардам, тасаввур кунед ки волидайни ӯ дар суд будана ҳамаи ира шунавидаста буданд. Чӣ гуна ҳолатда будан ӯ? Просто бечораҳо хаб будану оби чашмашон 6 қатор бе овоз ҷорӣ мешид. Вақте ки ягона писари дӯстдошташона аз даст доданд. Перепискаҳои телефонӣ нишон медиҳанд ки 9 апрел Майкл тамоми шаб, тамоми шом переписка кардагия бо духтаро. Алисия мегӯяд ки ӯ пеш бо Майкл кекс доштанд. Бо розигӣ заткнис. Дугонаи Шарлотта мегӯяд ки бо Майкл пешакӣ чики доштанд аллакай. Бо розигии ҳар ду ҷониб. Мувофиқи гуфтаҳои ӯ, Шарлотта договориться мекунад бо Майкл барои чики кардан бо Алисия. Майкл меояд ба назди ӯ, ин кор рух мета ва ба ивази ин кор, ба ивази ҳамхобагӣ шудан бо Майкл, ӯ 20 фунт мегиранд барои харидани нӯшокиҳои спиртӣ. Чтобы агар шумо тасаввур кунед, ин 20 фунта любой коре ки, короче, одами безабон, одами ҳеҷ кора наметонистагӣ дар любой кор дар 2 соат кор мекунӣ дар Англияра. Яъне ки ин корам дубора тасдиқ мекунад онеро ки версияи духтаро дурӯғ аст. Яъне ки ҳуҷум кардани Майкл бо ӯ барои таҷовуз кардан, барое ки таҷовуз не ҳамхобагӣ, яъне ки бо ӯ буд аллакай бо розигӣ дуҷониба. Пас чӣ дар кораи Майкл да ки маҷбурӣ ӯра таҷовуз кунад, дар ҳоле ки просто 20 фунт медодаиша ҳамин кора мекарда. Чӣ дар корае ки маҷбурӣ кунад? Вопрос. Лекин ба яке аз версияҳо ҳамин кор сабаб мешавад ки ид шумара ӯра мекушанд. Яъне ки чӣ? Просто Майкл ба хотири оне ки феълш чӣ ки шумо медонед мақсад хуба ки бад буд, ӯ 20 фунта ба ивази чики ҳисоб намекунад. ӯ просто 20 фунта мега хай мақсад подружески кӯмакшон карда, ҳамхоба шуданша бо Алисия, ӯ хай мумкин хиёл карда боша ки аллакай арӯз шавӣ.
ё натонистем фаҳмонда ура ки не и кори кардагии мо шумарагия мо как танфурӯш дада мисол ба ивази 20 фунт фурӯхтем агар нахоҳем дига намекунем фаҳмонда да Майкл ин кор дар назди ӯ мушкил тофтагия ва хостиян ки тезтар ӯро фаҳмонанд яъне ки ба қатл бирасонанша чен фаҳмондан ман намефаҳмам логикаи чунин шумараҳоро барои 20 фунт шида ту пота тит кардӣ хай аҳдофи дигаам агар ки ӯ бечора тира хиёли арӯсаш карда боша нафаҳмида боша ки кори кардаисти ки я шумарагия нафаҳмида боша хай бо дубора хостай ҳакита ба ивази 20 фунт ака ту пота ҳуй кардӣ ак хай бо дубора хостай хай чи в чём проблема яъне ки ман чӣ бигӯм логикаи ҳамаи одаморо намефаҳмам ки мисол мегирӣ масалан конкретни профессионални шумара мисол мегирем конкретни профессионални шумара ки ба ивази сум мета мегарда ва ҳамун одам бо метавона ки я одами дигаре гунаҳгор кунад барои таҷовуз кардан ман фикр мекунам ки короче ман намефаҳмам ин кора нисбати ин хел одам таҷовуз ҳисоб намешавад нисбати одаме ки танфурӯшӣ мекунад ба 20 фунт мисол танша мефурӯша ё ин ки бе ягон чи налева направо поша тид мекунад нисбати ин таҷовуз ҳисоб намешавад барои чи барои ки мисол як одам хоста амро ягон кор кардан чем бороться кардан қатиш просто ҳамун как всегда и профессия ита короче в общем ман намефаҳмам ин кора бихези бикушӣ барои кор одама но чӣ хеле ки гуфтем бо тамоми доказатель ҳисоб буд ки ё пешакӣ маслиҳат кардаги буданд пешакӣ бо дар смсшон маълумае ки биё сарш кунем қизиқай интереснее гуфта и просто пешакӣ задиам пиён чикор кунем давай Майкла мекушем ин немехоҳ фикр кардаган ё тамом типа як чизи ғайриёдӣ мисоли одам бадӣ мекунад хай мекуша прикинь агар ки одама бикушӣ барои ки слишком хубай чӣ хеле интереснее нехоҳ фикр кардаган шумара короче шумара самый последний твар ва як чиз дига бо твар будани ди твара тасдиқ мекунад ки дар суд ҳамчунин нишон метан камераҳои сабтои камераи назоратиро ки иди дихта дар магазин дар раҳ да ҳама ҷо тавассути камераи назоратӣ ба навор афтагиян ки весела хирсандӣ карда хандида шӯхӣ карда прогулка доранд ба мисли оне ки гӯё ҳеҷ рух надодай яъне ки номус совест виҷдон нест вообще робот аввал во макдоналдс мераванд шикамчиҳоро сер кунанд баъдан магазин мераванд ки нӯшокиҳои спиртӣ бихаранд чӣ хел ту метавонӣ хурда баъде ки чунин кори даҳшатнока анҷом додаӣ метавонӣ агар ки твар бошӣ суд 3 ҳафта давом мекунад баъде чи присяжниҳо хулосаи худшона мебароранд ҳар дидихтарора ба як овоз гунаҳгор мекунанд барои қатли Майкл Кера вақте ки сроки ӯро эълон мекунанд дигар духтаро наметонистанд шӯхӣ кунанду биханданд дар суд баъди чи ӯ мегириянд Шарлотта Колсона ҳукми 1 умра метаҳанд бо минимални сроки 20 сол яъне ки чӣ маъне дорад яъне ки 20 сол пас метавонад ки барои дастрочно озод шудан муроҷиат кунад но и маънои ӯро надорад ки 20 сол пас метавонад озод шавад яъне ки муроҷиати ӯро қабул мекунанд ё намекунанд иш непонятно ешо но ҳамин хел срокҳо ҳастанд ки мисол 1 умра срок метаҳанд ба минимални сроки 50 сол ё ки ба минимални сроки 20 сол ин маъноямро дорад ки дар муддати ҳамин 20 сол ӯ метавонад ки бо муроҷиат кунад барои озод кардан аз шахсе ки дар пеш иштаги буд Алисия Дэвис ӯ ҳам ҳукми 1 умра мегирад ба сроки минимални 25 сол модари Майкл аз ин срок розӣ набуд барои он хотире ки ӯ мехост ки 1 умра ӯро ҳабс кунанд бе имконияти дастрочно озод шудан яъне ки ҳами 20-25 соле ки гуфтанд метавонанд баъди ҳамин срок ӯ муроҷиат кунанд барои озод шудан ҳамин мехост ки набошад ва модари ӯ мегӯяд ҳама мегӯянд ки ока за ока яъне ки чизе кардӣ ҳамонро бояд бинӣ ман хеле намехоҳам ман хоҳиши марги ӯро надорам ҳар як шабе ки дар ҳуҷраи ӯ чароғ хомӯш мешавад ӯ бояд
ёд биёранд ҳаму даҳшатеро ки бо писари ма карданд ва ин кор ӯро аз дарун бихӯра. Судя ба ӯ мега: шумо дукаса ба ӯ ҳуҷум кардем. ӯ барои шумо ҳадафи хеле ҳам осон буд. дар бадани шумо ҳатто ягон изи харошидагӣ нест. дар бадани ӯ танҳо изҳои захмҳои ҳифзкунанда ки танҳо мехост ки аз зарбаҳои бешумори шумо худша ҳифз кунанд. шумо дар ҳолати шокӣ набудед ва ягон хел виҷдонтон азобтон намедод ва ба шумо писанд буд ки тамошо кунед чӣ хел ӯ мебарад. одамо диданд ки шумо дар раҳи ба хона баргаштан чӣ хел хирсандӣ мекардед. ин ба шумо ҳаловат мебахшид. шумо як зарраи пушаймонӣ ҳам надоред. чизе ки шумо доред ин хоҳиши озод кардани пӯсти худтон. ва дар охир албатта ки номи Майклам тоза мекунанд. ин версияе ки ӯ гуфтагӣ буданд ки ҳуҷум кардагӣ, яъне ки ягон хел дар ин версия ҳуҷум кардани Майкл барои таҷовуз ҳисоб кардагӣ нест ва тамоми суханҳое ки духтарон мегӯянд судя дурӯғ ҳисоб мекунад. фикри худтон дар комментария бинависед. видеои пешинаи канал дар болои экранатон мебурояд, бидроен тамошо кунед. ссилкаи Instagram, ссилкаи интернет-магазинам дар болои экранай. дигар ссилкаҳои лозима дар описанияву якум комментария закреплёни маҳкамай. дар видео лайк мондана фаромӯш накунед то ки видеоҳои баъди зуд барояд. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.